бекориya мешинам кор кунанд на ҷанг мешуд на ҷанҷол. Ягон чи ки заниматься кунанд машғул шаванд ҳичи ҷангам намешуд. Аста ҷангое ки зано ки арӯи шушон ҷанг мекунанд, занакое ки арӯи пареношон ҷанг мекунанд, занакое ки арӯи ҳазоряк тема аста дай масъала. шумо кадомишад мисол дар назар доред? ақидатон барои ин мавзӯъҳо бояд занҳо ҷанг кунанд? хай дар ин замонаи мо одамо асабошона мисол контролировать карда наметонанд, худудадорӣ карда наметонанд. бисёре ами ман аҳамият додагим ами ҷанго ай рӯи шаварое ки дузанӣ доранд, ай рӯи ҳаваё ай ман ин чиза баъди чашмам дидагиам. баъд бисёр ҷангҳо ай рӯи ами дугонаҳои ҷонӣ ҳастанд, ай рӯи парин ҷанг мешаванд. бисёр ҷанг ама дар ами чӣ мебинам. дар гирди ман ҳама қаҷанг ай рӯи ам қачиай. аз бекорӣ ҳам мешаду ва фикрам аз бесаводӣ ҳам мешад. аз ҳисоби ки саводашон намерасад, вақти худшона беҳуда сарф мекунанд. агар аввай хона башинану якчи омӯзану ё ки кор дошта бошанд, вақт намеёвӣ ку берун буроиву ҷангу ҷанҷол карда шинӣ. ба фикри ман ҳами хел ақидаи ман. барое ки шахсан ман вақт надорам ки берун буромада лалала карда шинам тамоман. барое ки кори хона, кор, фарзандо вақт намеёбем. хай намедонам бо тарбия надоранд. ҳамун хонавода падару модар нағз тарбия кардагӣ нестанд ки ҳам хел ба ҳамин роҳ мерану худшонам хел рафтор мекунанд. шӯӣ бешавария зани дуюм мегирад ва занура нигоҳ намекунад. инами хеле проблема барои ҳами ҷанг мешад. мегӯяд ҷанги хонаи бенонӣ инами хеле мешад. ҳатман шавар одами дар корея ба як кас мерасад. барои ин бояд ҷанг кунанд? барои бояд ҷанг кунем ки як каса бояд нигоҳ кунад. хай мардо ҳастай одаи зано мебирояд, мардо ҳастай ки одаи кӯдакон намебирояд. албатта аз бекорӣ агар ваё ягон кор қати машғул бояд ин хеле коро ба вақт намеёбам ваё барои аз бемаданӣ мешавад, аз бекорӣ мешавад. бекор хуҷа кор намекунанд, мақсад дар хона шитагианд. ин ҳама чи аз бекорӣ мешавад. ҳама чи аз бекорӣ мешавад. ҷанг мекунанд. хай мебироянд ягон якдигар фаҳмӣ намешавад, ягон гапи ишда намефорад, барои ҳамун ҷанг мешаванд. мақсад вай фикри равшан дошта бошад ба ин коро даст намезанад. неки агар мақсад ҳастанд одамое ки таҷрибаи зиндагишон камай, пастию баландии зиндагиро кам дидагиянд, эҳтироми якдигаршонро намедоранд, баъд камака як гапи камтар дағалтар ҳам шавад дарав ба ҷанг ба ҷанҷол мехезанд. ҳолон ки якдигарро бахшидани ба фикри ман ай ҳама беҳтар аст. бахшидани якдигари ҳар кас хай наметавонаду, лекин одаме ки мебахшад ба фикри ман беҳтарин одам аст.